меваҷот ва сабзавот барои бунияи инсон аҳамияти хеле бузург дорад. ашёи меваҷот ва сабзавотӣ сарчашмаи асосии таъминкунандаи бунияи инсон бо моддаҳои фаъол ва минералӣ, ферментҳо ва туршиҳои узвӣ мебошад. вобаста ба ин, барои нигоҳ доштани хусусиятҳои фоидаовари меваҷот ва сабзавот ва инчунин дароз намудани муҳлати нигаҳдорӣ онҳоро бо воситаҳои гуногун консерва мекунанд. имрӯз мо бо шумо тарзи омода намудани мураббо аз анҷирро шарҳ медиҳем. барои омода намудани мураббо аз анҷир ба мо лозим мешавад ашёи хом, яъне анҷир ва тайёр намудани маҳлули қандоб. барои омода намудани маҳлули қандоб мо пеш аз ҳама аввал обро ба зарф рехта, сипас қандро ба об ҳамроҳ мекунем. дар инҷо ба мо лозим мешавад барои 2,5 килограмм анҷир 2,5 килограмм қанд илова карда мешавад. аввал мо обро ба зарф дохил мекунем. баъдан обро дар оташ мегузорем ва то ҷӯшидани об интизор мешавем. анакнун оби мо ҷӯш омад ва мо ба об 2,5 килограмм қанд илова мекунем. пас аз илова намудани қанд маҳлули шакаробро хуб омехта мекунем барои он ки қанди мо хуб маҳлул шавад. ҳангоми пухтани мураббо, вақте ки ба ашёи аввала қанд илова карда мешавад, дар ин ҳолат бухоршавӣ қисми намӣ мегузарад. дар байни меваҷот ва сабзавоти тару тоза ва маҳсулотҳои консервагӣ як фарқият дида мешавад ки дар давраи нигаҳдории меваҷот ва сабзавот якчанд равандҳои физиологӣ мегузаранд. вақте ки мо маҳсулотҳои консервагӣ омода мекунем, ҳамин равандҳо дар давраи пухтани мураббо ё ки дар давраи таъмизи ҳароратӣ ва сарбаст намудани онҳо дар зарфҳои герметикӣ қатъ гардонида мешаванд. қандоби мо омода шуд, инак мо ашёи хомро ба қандоб илова мекунем. ҳангоми пухтани мураббо маводи асосии ин қанд аст, яъне қанд метавонад ҳангоми нигаҳдорӣ дар маҳсулот инкишоф ёфтани микроорганизмҳоро пешгирӣ намояд. мураббо бо ду усул омода карда мешавад. усули якум ин тайёр намудани маҳлули қандоб ва илова намудани ашёи хом ба қандоб. усули дуюм, вақте ки мураббо омода мекунанд, ба ашёи хом, яъне дар болои ашёи хом як қабат шакар, яъне қанд мепошанд. баъде ки ашёи хом об ҷудо менамояд, сипас онро дар оташ гузошта мепазанд. мураббо аз анҷирро дар 3 давра омода мекунанд. вақте ки ашёи хомро ба қандоб илова намудем, 15 дақиқа мураббои мо меҷӯшад, сипас онро мо аз оташ гирифта каме дам медиҳем. маротибаи дуюм низ то 15 дақиқа пухта мешавад ва боз хунук мекунем ва дар даври сеюм бошад, вақте ки мураббои мо ба ҷӯш меояд, мо метавонем онро дар зарфҳо маҳкам намоем. инак мураббои мо аз анҷир омода шуд ва мо метавонем дар зарфҳои тамизшуда мураббои худро ҷойгир намоем. бояд қайд намоям ки ҳангоми омода намудани мураббо ба равандҳои технологӣ бояд риоя намуд. аз қабили тайёр намудани ашё, тайёр намудани зарфҳо ва сарпӯшҳо, пур намудани маҳсулоти тайёр ба зарфҳо ва ғайра. ҳангоми риоя накардани яке аз ин амалиётҳо мо метавонем маҳсулоти консервагии худро то як муҳлати муайян
хуб нигоҳ дошта наметавонем. Инак мо маҳсулоти тайёрро ба зарфҳои тамизшуда ҷойгир менамоем. мақсади тамиз намудани зарфҳои шишагӣ дар он мебошанд, ки мо ҳангоми нигоҳ доштани онҳо дар ҳарорати баланд микроорганизмҳое, ки дар зарфҳо ё ки дар сарпӯшҳо мавҷуд ҳастанд, метавонем нобуд гардонем. мураббои мо омода аст. Мо метавонем онро дар зарфҳо ҷойгир намоем. қанд маводи асосӣ мебошад, ки дар маҳсулот дар давраи нигаҳдорӣ ба миён омдани микроорганизмҳоро пешгирӣ кунад. Агар дар маҳсулотҳои консервагӣ миқдори қанд нокифоя бошад, дар ин маҳсулоти мо аллакай шароити мӯътадил барои инкишоф ёфтани микроорганизмҳо фароҳам оварда мешавад. инак маҳсулоти консервагии мо омода шуд. консерваи меваи сабзавотӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон маводи ивазнашаванда ба шумор меравад ва ҳар як бонии тоҷик метавонад дар хона аз ин ё он намуди меваҷот ва сабзавот чунин намуди маҳсулотҳои консервагӣ омода намояд.